салом дӯстон, инак бахши нави мо 5 хабари ҳафта аз Хайтек. Apple iPhone қадшаванда ва VR шлем тайёр карда шудааст. Ширкати Apple кори худро аз болои iPhone наве ки қатъ мешавад ва гӯем конкуренти Fold Samsung мешавад, коркард карда истодааст. албатта ҳоло кор танҳо оғоз шудааст ва шояд таҷҳизот соли 2022 муаррифӣ карда шавад. маълум шуд ки кадом таҷҳизотҳо навгони iOS 15 ва iPadOS 15-ро ба худ боргирӣ карда метавонанд. ҳарчанд ширкати Apple iOS 14 худро барои тамоми таҷҳизотҳо кушода буд, интизор меравад ки iPhone-ҳои 6s, 6s Plus ва SE наметавонанд навгони iOS 15-ро ба худ боргирӣ карда бошанд. хизматрасониҳои Google ба смартфонҳои Honor аллакай ҳамин баҳор ҷамъ мешавад. бренди чинии Honor ҷадвали нави смартфонҳоро бо дастгирии Google ҳамин сол метавонад аллакай муаррифӣ кунад. аниқтараш баҳор ин шуда метавонад Honor V40 5G. фарқият дар он аст ки Honor аз Huawei ҷудо гардид. инсайдер маълумоти наверо оиди iPhone SE Plus дастрасӣ намуд. мувофиқи маълумоти дастрасӣ гашта, iPhone SE нав дорои протсессори Apple A14 ё ин ки A13 ва камераи 12.7 мегапикселя бошад. нархи он тахмин $499 дар Штатҳои Муттаҳидаи Америка ва €589 дар Аврупо ташкил доданаш мумкин. дар Android 12 замкунии замима ва мубодилаи пароли Wi-Fi ҷойгир мешавад. имрӯз Android 11 метавонад экранро тақсим карда бошад ки дар он якбора якчанд гӯем замима кор карда тавонад. аз Android 12 сар карда он метавонад ба насли нав гузарад ва якчанд барнома метавонанд бо ҳам фаъол бошанд. инчунин дар Android 12 истифодабарандагон метавонанд бо ҳам мубодилаи пароли Wi-Fi карда тавонанд. ин буд хабарҳои асосии ҳафтаи гузашта. бо мо бошед.